Hyundai Sonata соли барориш 2010. Манин намуди бернаи мошин достони азиз. Манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначои пешан электроника, коробкаш автомат, титроник, дута сиденияш гарму хунук, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама навротои ин замона. Калиташ старт стоп, пробегаш 183 000 километр достони азиз. Сиденияш кожини, бо сидения лифт. Мане чӣ хеле ки дида истодед, бомаш панорама. Мани ҳолати салони қафои мошин достони азиз. бомаш панорама чӣ хеле ки дида истодед. қафошам абагриф сидени. мотор 2 сӯзишвори бензин. расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад достони азиз. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 629 79 34. Kia K5 соли барориш 2011. манин намуди бернаи мошин достони азиз. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначош электроника, коробкаш автомат, сиденияи пешабагриф, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наваротои ин замона. пробег пробегаш ҳозир мефаҳмем. ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожни мебошад, боз сидения лифт достони азиз. пробегашам гӯем. мани ҳолати салони қафои мошин. пробегаш 284 000 километр. мотор 2 сӯзишвориш бензин. расход чӣ қадар? расход номаълум. гуфтасиям мошин вагонӣ мебошад. нархи мошин 105 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 773 774 59 99. Opel Ashka соли барориш 2006 достони азиз. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначои пеш электроника, коробкаш механика, ҷа CD плеер дорад, центр замок, ҳама наваротош ҳаст. пробегаш 184 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 Ekotec сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 5 гузосия. расходаш 10 та газ киди то 130 километр мегардад. агар бензин киди бошад 6.7 литр бензин мехӯрад 100 та. нархи мошин 53 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 772 33 00. ёдовар мешим ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. Volkswagen Passat
соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин. Дӯстони азиз, ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, менҷа монитор, CD плеер дорад, пробегаш 450 000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин сиденёш кожини мебошад. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2, сӯзишвориш бензин. расход чӣ қадар? расходаш 10 та ва 100 та мегардад дӯстони азиз. ва ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 938 82 82. ман ин багажаш дӯстони азиз, шторкаҳои қафош мана инҷанде ҳатто баллони запаскаш аст. ҳолатош бисёр хуб. дамкрат ҳама комплектош ҳаст. дӯстони азиз, Opel Sedan, соли барориш 93. ман ин намуди берунаи мошин дида ҳисобед. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, менҷа CD плеер дорад, пробегаш 304 000 километр пробег. ёдовар мешавем аввали сидениҳо рӯи кашҳои замонавӣ кашидагӣ. ва ин ҳолати салони қафои мошин. ёдовар мешавем ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. мотораш 1.6, прасой, сӯзишвориш газ, бензин. расходаш 10 та газгир чанд та мегардад? 10 та газгири 80-85 километр мегардад дӯстони азиз. нархи мошин 22 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 725 22 52.